Kıştan? Bu mu? Nasıl çocuk? Kıştan şu. Bu mu? Да, да. Lez? Да, на леса зову. Два женщины. Таджикцы. Sana. Да. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли мардуми мусулмон. иншаалло ки хуб ҳастен. аввали аввал бародарои азиз, ҳар ки ҷое бошед, аввали аввал худона эҳтиёт кунед бародарои азиз. айни ҳол аэропорт ҳастем. иншаалло навора кардагем мепартем. баъди ин навор навори аэропорт хоҳад шуд. нашоти ду модаре ки мақсад дар ҷангал киштаншон, нашоти ҳамо хостам ки камтар маълумот битам бародарои азиз. рости гап ягон маълумоти пурра дар ягон ҷо нест. бароям хона хостам ки маълумоти бардуруғ бишавад дар ҳамин мардуми муҳоҷир. ҳозир аниқ нест ки барои чӣ киштагияншон, аз чӣ сабаб мурдагиянд, ҳичи аниқ нест. мақсад ино ҳам намеган, калазардо ҳам намеган. ба ҳам хотир бародарои азиз, дар ҳар як чӣ гирифтор нашен, кипиш накунен. аллоҳ хичай худованд ҳар касе ки бад аст иншоалло ки ҷазоша метиҳад. фақат аз шумо чӣ бародарои азиз ҳаракат мекунем дар ҳаққи бародарои ғариб, ҳама вақт ҳаракат мекунем, дуо кунем ки худованд ҳамин балоро аз сари муҳоҷиро бигира. аз мо фақат ҳамин қай дасти мо ҳамин қай муҳоҷиро меяд ки шаб соати як-ду хеста дуо кунем ки худованд ҳамин мушкиле ки болои сари муҳоҷир аст, худованд ҳамин мушкила аз борои сари мо бигирем. фақат тоқа аз худованд дуо кунем. бародарои азиз, ҳамин қай гуфта метавонам дар бораи ҳамин модаро, худованд ҷои модаро беҳишти ҷовида насиб бигардона. бародарои азиз, нагуфта намонад ки ҳамин ҷа билетҳои номрое ки мемонад, билетҳои самолёт ба тамоми дунё ҳаст. бародарои азиз, метавонед ки занг бизанед. ҳозир маълумот нашоти аэропорт чӣ хеле проверка ҳаст нест, ҳамаша видеои оянда мебинед. бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародаро, ҳамин видеоро чӣ қадар метавонед лайк монед, поделиться кунед, чӣ қадаре ки метавонед лайк монед, поделиться кунед, то ҳамин роҳафзое ки аз видеоша мемонам тамошо кунед. бародарои азиз, чӣ қадаре ки метавонед ҳамин хоҳарака ёрдам кунед ки хоҳарак ҳар ҳафта мебаранд, химияш мекунанд, бо хобуш мекунанд. ҳар ҳафта 35,000 мақсад дар баниса супоридан дар кор. ба хотири аллоҳ бародари азиз, хоҳарака бибинед, хонашон рафтем, дар хонашон набаъди баниса ҳозир бо банисаш бурдагиянд. ҳамин рӯз занг задан ки баниса бурда бо хобуш кардем. ба ҳамин хотир, ба хотири аллоҳ бародари азиз, ҳамин хоҳарака як дастгирӣ кунед. просто аз шумо бародаре ки наметавонед лайк бичақед, поделиться кунед, ба дигаро равон кунед. ҳамин қадар аз шумо хоҳиш. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. видеои хоҳарро тамошо кунед. Atajonimon daryodan ki. масоз шавм бугу Masafam soram. ҳисор мерай да ҳаққи акаҷоно шад дуо ку. машаалло, ҳазор рамад бугу акаҷоно. Atajon hazır rahmat. барои хайротон, Biraz salatun. хайротон. Salatun. салому алайкум бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусулмон ки тамошо мекунед. бародарои азиз, модарои азиз ки дар мағарибӣ ҳастем, дар тамоми дунё ки тамошо мекунед. роҳафзое ки масалан дида будед 3 моҳ пеш парт офта будам барои дар балиса бихтон дида будед, дар багем таям аппарато буд. аллакайна ҷавобиш додан. муддати 2 сол бояд ки ҳар ҳафта бояд равад химия масалан бизгардонаша. ҳар як химияи роҳафзо аз 30 то 35,000 рубл мешавад. аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародарои азиз, ин ҳаминҷа номраи телефоншон ҳастай, номраи Сбербанкшон ҳастай, занг бизанед бо як бор масалан бигем ҳамдардӣ ҳати муҳафизо гап занед, як камтар бо чӣ кунед, хеле хирсанд мешаванд. чанд қай ки метавонед ба хотири аллоҳ ёрдам кунед. бародарои азиз, модарои азиз тамошо мекунед, ҳамин видеоро битонед ба хотири худо чӣ қадаре метавонед видеоро ба дигаро, ба группҳо роӣ кунед ва шумо сабаб мешавед ки лайк бимонед, ҳамин видео паҳн мешавад. бародарои хайрихоҳ хайри худшон мерасонад ба роҳафзоҷон, мақсад шифо меёбад иншоалло ки ин хайри ҷория дар қиёмат ба ҳама мешавад. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ҳозир роҳафзоро як чӣ мепурсам, хитон гӯш кунем бо бародаро. боз мегӯям ки ҳаминҷа номро ҳам дар Сбербанк ҳам номрои дастишона метавонем ки занг бизанем. роҳафзоҷон, сози ҳусини камера нигоҳ ки акаҷоноша чӣ мегӯй? акаҷоноша чӣ мегӯй? нигоҳ камера нигоҳ кун. Atajonimon daryodan ki. масоз шавм Masafam тоҷикистон равм Tojikiston ravon. да ҳафтон
دو میکنی دوم آمین الله اکبر. نه دیدن برادرای عزیز که راه افزا جونی 3 ساله یا 3 ساله را ببینید که چه گرد میزنه خداوند نخیر شفا نصیب بگردونه و خداوند حلال شود و در تویش بیم بودن توی دبیه خبر میکنی توی ده ای مالدیز دیدی تویش ده خبر میکنه ایمان و هم خاطر به خاطر خدا با میگم چه قدری که من ای دست میاد که هر هفته راه افزا را مقصد برنیسه میبرن میارن خیمیا ای 30 تا 35,000 اگر ای پیشش بگیرن 35,000 میشه و اگر که نگیرن 30,000 میشه و با خطا میده که هر مقصد ماه پلی کوارتیرا 30,000 مقصد 35 جو هر خیلی خطا میدن به هم خودی برادرای عزیز خاص به خاطر الله چه قدری میتونین همین راه افزا را دستگیری کنیم به نهایت خوب بشه. الله از همتون راضی باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.